хонахарое ки якхонага дар шаҳри Душанбе мегуфтанд ина марҳамат варианти беҳтарин барои шумо. Якхонагаи балкондор бо таъмири нав ки баъд аз таъмир оли ягон кас зиндаи кардагӣ нест дар тарафи Гипразем ҷойгир мебошад. Дӯстони азиз, дар бинои советӣ ҳатман навор монад то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Аз ин тараф мардум, дӯстони азиз, ва аз ин тараф худи Гипразем. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин кӯча ҷойгир аст. бисёри баъд гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем, дӯстони азиз, дар наздикии хона донишгоҳ, мактаб, садик аст ва мана ҳамин кӯча медароем. ва марҳамат худи маҷмаи истиқомати Чхеле ки мебинед, ҷои таваққуфи мошин дар назди бино зиёд мебошад. бинои советии 5 ошхонага бинои откритый лестница мебошад ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. инҷо ошхона, ҳоҷатхонаву ҳамом, ҳуҷраи истиқоматӣ, қати балкон. якхонага Чхеле ки дар аввали навор гуфтем бо масоҳати умумии 30 метри квадратӣ бо ҳисоби балкон дар чорум ошхонаи бинои советӣ. худи бино аз 5 ошхона иборат мебошад. хонаи нав таъмир кардагианд, оли ягон кас дар ин ҷо зиндаи кардагӣ нест баъди таъмир. нархи хона 379 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷой барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва дӯстони азиз, хотир расон мекунем, канали Дом Тиҷой дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. Дом Тиҷой, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷой канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.